Озодӣ ба Маҳмурод Одинаев. Озодӣ ба халқи тоҷик. Озодӣ талаб накунем, скоро ранги ҳамн уйгурҳои Хитой мекунанд. ман ҳамчун як шаҳрванди Тоҷикистон аз мақомоти қудратии Тоҷикистон талаб дорам, ки Маҳмурод Одинаевро озод кунанд ва ба Шорух гуфтаниам, Шорух Саидзода, ки ба ҳама ин корот ҷавоб медиҳӣ. Ба қарибӣ ту иншоаллоҳ ҷазота мебинӣ. چی وقتی از شخصیت خود پایمال می شود، وقتی میخواه اعتراض کنه و همچون جنایتکار گفته میبرند یا نابودش میکنن یا که ترماش میکنن 25 سال 30 سال. وای نه اونم کشته است، وای نه اون دزدی کرده است، نگم کاری جنایتی نکرده است، فقط اعتراض کرده است. این ما مثال حقوق ما پایمال شده. و خصوصی Maҳмурод Одинаев гуфтани мисол намин ба ҳама мегӯяд митинг ки на як кас пеш биёяд, як кас пеш биёяд мегӯяд мисол хайна мардак пеш номаҳани бидуна қабдана чӣ бардани ачар намехези бигӯӣ ки мисол бигӯӣ ки на ҷошнам барода хайна бихезан ку митинг кунед на худ мардак на худаш ба дилу бурда гуфт ман одам мегирам мерам митинг мекунам заявка дарид дод гуфтан омадида митинг мекунем гуфта нобуд кан ина мардак ши нагане мард боши нагане бихезан ки аз саси саркас одаме фақат ҳамин халқи мо давои мамони алтари алододию чӣ намони монанд халқи мона боқи паноҳи худо.